салом алейкум дӯстони азиз, номи ман Аюб. Насиб боша рӯзи шанбе соатҳои 17:40 бо вақти Москва мо эфир даҳем. Насиб боша ҳафтаи дигар мо ай бораи группаи Муғили 24 хоҳем гап зад. Выходное то даҳама шишта кор киса. Мо барои 8 миллион хоҳем гап зад. 8 миллионе ки ай Москва вақти Қувватов худо лаънатш кунад, ай мардуми муҳоҷир ҷамъ карда буд. Дӯстони азиз, ман маълумот кам дорам. Камтар ёрдами шумо дар кор аст. ҳамватанони азиз, ҳеҷ кун намекунем як ҳафта эфир накунем ай бораи ғусулҳои назатиё, ҳеҷ гап не. шунӯра ба гуфтаи бародари клуби шунӯра меканем, дар группаи 24 Муғил мезанем, каналро тодудан мегирем. Дӯстони азиз, насиб боша рӯзи шанбе эфирда камтар активни бошед. Хай мо дидесем чӣ хел гап зеса. Натарсем. Бобро гап зад. аётон набуроем дӯстони азиз. Маълумот ман кам дорам. исохфаи просто так гап намезанам. Ман мехостам и ҳафта неки маълумот кам аст. Ҳафтаи дигар насиб боша ай бораи группаи Муғили 24 эфир оҳоҳо. ай бораи ғаффорсидои Криса педофил махшур хабардор ҳастам. гап назанед. Камтар маълумот ай бораи группаи Муғили 24. кӯшиш мекунем ки 50% назатиё, ай бораи назатиё гап мезанем ва 50% ай бораи группаи Муғили ҳаромхӯрои оқилланатиёи паданалатои ҳаромои ҷугиё, шалавои проституткои талбинчои ҳаромхӯро. Зинда бошед дӯстони азиз. рӯзи шанбе аётон набуроед. Мо эфир даҳем. саломат бошед.